салом алейкум бонувони азиз, хоҳаракои меҳрубон, модарони меҳрубон, подписчикои азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали оилавӣ дар олмон. Иншолло ки ҳаматон хубу саломатен дӯстони азизам. Ва дӯстони азиз, имрӯз торте ки дина пухтам шабона. Дина пухтаги ма имрӯз ак насиб боша саҳар қади мо завтрака кардем, ҳозир чай пит мекунем торт қади. ва шуморо ҳамроҳ мегирем дӯстони азиз, биёен ҳама каса якҷоя бо мо торт мехӯрем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мошалло, бовар кунем меги птичье молоко ҳай. Ранги вай птичье молоко омадай. И торта вақте ма пухтам, ҳама чиша тайёр кардам, баъд духтароро гуфтам ки биёен рангбораш ай шумо бикунен, барое ки каникулан ҳозир духтараком хона дан, мегӯям акам корбори хонара камакӣ ёдшон бутам. Хай метонан, алҳамдулилло, уборка мекунан, худора шукр, алҳамдулилло. авқот мекунанам, худора шукр, хамир мекунан, алҳамдулилло. Хай ба ҳар ҳол бо ҳамун чизое наметонистагишона мегӯям ки бикунан, ёд бигиран. Барои ҳамин рангбора мара ай кухни бировардано. ҳама чиро тайёр кардам, крем, шоколад, поколад, ҳамаро тайёр кардам то хамира хай торта пухтам гирифтам. Усанша гуфтан ки мо худмон мекунем. Ма биромадам, ҳар душта каса рангбор кардем торта. баъд меган сураташро чӣ кунам, надорад сифате. вайша безебиша нигоҳ накунед дӯстони азиз. ин маззааш ҳамин қаб ба мазза омадай ки бовар кунен, ай ба гуфтан хеле чӣ нестай, то худат нахӯри маззаша на чӣ намефаҳми маззаи ҳамун чира меган таъриф мекунад. хай ки ба таърифа ҳастай, барои бемазза ба маззаам бошад, духтараком кайдан ҳазарум ба мазза метова. Не ки алҳамдулилло маззааш ранги птичье молоко омада буд. алҳамдулилло. бароям мегӯям кор кунан, ёд бигиран дар зиндагӣ, ҳамаи чиро дар зиндагӣ битонан. вақте ки мефурӯшанд ягон чи тайёр кардан, бихезан ҳама чи ҳаста бигиран, тез тез тайёр кунан, худшон бихӯранд. Наган ки оча бихез мода тайёр кун, мо мисол гушна монем, чӣ мондем. ҳозир алҳамдулилло вақте ки чизешон мефурӯх, айдашон ки мехӯранд, мехезан мекунанд, тайёр мекунанд, мехӯранд. ё ки мактаб ягон ҷо рафта бошам, мактаб монда бошам, уже ягон чи кардиан хӯрдиан худшон. барои ҳамон мегӯям ёд бигиранд кори хонаро, ки дар зиндагӣ дар оянда азобу чӣ накашанд. худшон айдашон ҳама чӣ гӯяд. инҷа боша дӯстони азиз, Дилнозаҷон чӣ тайёр кардистай? Крилишки. инҷа чеснок пӯст кардистай, майда кардистай, ҳамаша худаш кард, алҳамдулилло. як бор ду борам як бор гуфтам, қатиш нишон додам, истода пешам кардам, дуюм бора дига уже худаш медона, мисол чӣ медози, чӣ намедози, ҳамаша худаш медона. вақте мегӯям Дилнозҷон бихез крилишки тайёр кун, вай аввал мехеза мариноват мекуна, баъдан баъд мегира тайёр мекуна, як 2 соат 3 соат мемонаш. баъди завтрака уже мариноват кардак кун, баъд мега 1 соат 2 соат мемонемш то ки чӣ бихӯра мариноват шава. анами хел. алҳамдулилло, алҳамдулилло. ҷа дӯстони азиз, бисёр одамо як бор кардам, бисёр савол шид, чӣ ба асал медозӣ? асал чӣ қаб ба мазза мекунад, чира? ами гӯшти мирға, любой гӯшти мирғ бидозен асал ба мазза мекунад. барои чӣ ба мазза мекунад? Вай соч намекунад. аммо гӯшти мирға чӣ шавӣ намеонад, қоқ шавӣ. масалан мекунӣ чӣ хел соч намеояд. барои ҳамон асал чӣ қад соч намекунад, хеле зурхӯр намешавад. акн мемонамш дар муддати 3 соат дам мехӯрад. 3 соат мисол метавонед ки шав кунен, саҳар бихезен тайёр кунен, ё ки саҳар тайёр кунен, дар обед уже мариноват шидагӣ мегирен, тез тайёр мекунен, ба мазза шидагӣ мехӯрен.
ҷа дӯстони азиз, бо имрӯз якшанбе ки ҳасте, хона уборкакунӣ, хона тозакунӣ духтарако дуромадан хай шуштан сар даҳаношина. Ма бошим инем ҷа уборка дорум, хонаро тоза мекунам. Рости гап якшанбе ки ҳасте, ман намедонам, ҳама ба фикр ҳама зано ҳамихеле рӯзи якшанбе назар ба дигар рӯзо кор бисёртаракай. Уборка, авқотпазӣ, дар ҳамин хона ки ҳасти кори берун нест, берун биромадан ягон кор нест. Ман намедонам, мумкин дар тарафҳои шумо магазино кор кунад, дар мо ягон ҷо абсолютно кор намекунад. Ягон магазин, ягон корхона, ягон ҷо кор намекунад. Барои ҳамун дар хона фақат ба корубори хона хӯрдану уборкакунӣ ва инеми шувошув, инем хеле ҷунбидани кори хона. Барои мо имрӯз уборка мотиватсия, илҳом омадагиае. Мо дар магазино кор намекунем ки биро ягон ҷо тамошо ё ки ягон харид, ҳечи нест. Фақат ҳама хонада. иҷа хонаи духтароро чӣ кардистам? Пилосос кардистам. Баъдан зала пилосос мекунам. Хонаро уже кардам, ҳамара тоза кардам. Фақат ҳами ду хона мондаем. дӯстони азиз, раҳмат барои ҳаматон, барои дастгириётон, барои комментариҳои хубтон, барои лайкотон. аз ҳаматон миннатдорам. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дӯстони азизам ки видеои мара бетараф намекунен, видеои мара тамошо мекунен, лайк мемонен, фикру ақидоатона менависен, комментариҳои хуб менависен. дӯстони азиз, аз ҳаматон миннатдорам. худованд ҳамаи шуморо дар пушти паноҳш ҳифз кунаву нигаҳбонтон бошад.